салом алейкум. Рӯзи мавзӯи навбати мо элементҳои химиявӣ мебошад. Салом алейкум. Салом алейкум. Салом алейкум. Имрӯз мавзӯи навбати мо элементҳои химиявӣ мебошад. То ин даҳ мо дар бораи атомҳо ва моддаҳо суҳбат кардем, аммо вақте ки мо дар бораи як нави муайяни атомҳо, масалан ҳамаи атомҳои оксиген дар коинот суҳбат кунем, мо ислоҳояти элементро истифода мебарем. Мисол мегӯем ки элементи оксиген. Таърифи элементи химиявӣ. Калимаи элемент маънои қисми таркибиро дорад. Таъриф: ҳар як нави муайяни атомро элементи химиявӣ меноманд. Яъне як нави элементе ки дар ҷадвали дар Менделеев ҳаст, онро ҳар як нави атомро элемент гуфтан мумкин аст. Ҳоло ба илм 118 элементи химиявӣ маълум аст. Дар баъзе адабиётҳо аз ин ҳам зиёд, аз 100 то 128аш маълум дар баъзе адабиётҳо. қисми зиёди онҳо дар табиат ёфт мешавад. Баъзеашон олимон дар лабораторияҳо ба таври сунъӣ ҳосил кардаанд. Фарқи моддаи сода аз элементи химиявӣ. Яъне ҳаст элементи химиявӣ ва моддаи сода. Инҷо нуқтаи хеле муҳим аст. Мо бояд фарқ кунем ки кай дар бораи модда ва кай дар бораи элемент сухан меронем. Моддаи сода вақте ки мо дар бораи хосияти физикӣ, бӯй, ранг, яъне сӯзиш сухан меравад. Мисол, оксиген гази беранг аст ва барои нафаскашӣ лозим аст. Дар ин ҷо гап дар бораи хосиятҳои физикиаш меравад ки инро ин моддаи сода мебошад. Элементи химиявӣ вақте ки мо дар бораи заррачае сухан меронем ки дар таркиби моддаҳои мураккаб аст. Яъне оксиген дар таркиби об ва гаҷ мавҷуд аст. Инҷо оксиген ҳамчун элемент, як нави атом фаҳмида мешавад. Элементҳо дар организми инсон. Оё медонед ки худамон аз элементҳои химиявӣ сохта шудаем? Яъне тамоми чизе ки мо мебинем, эҳсос мекунем, инҳо ҳамаашон аз элементҳои химиявӣ таркиб ёфтааст. Дар организми одам тақрибан 70, зиёда аз 70 элементи химиявӣ мавҷуд аст. 93% вазни бадани моро танҳо се элемент ташкил мекунад: оксиген, карбон ва ҳидроген. Ин элементҳо дар бадани мо ба намуди моддаи сода, масалан гази сӯзанда, балки дар намуди пайвастагии мураккаб, сафедаҳо, чарбҳо, об ҷойгиранд. Ин моддаҳо дар ин ҷо 93% гуфта шудааст. 93% ин се элемент оксиген, карбон ва ҳидроген ташкил мекунад. Инҳо дар шакли пайвастагиҳои мураккаб, масалан дар шакли карбоҳидрогенҳо, дар шакли сафедаҳо, чарбҳо ва дигар кислотаи нуклеинӣ, ферментҳо ва дигар қисматҳо, дигар моддаҳои лозимие ки дар организм мавҷуд аст, дар таркиби ҳамон моддаҳо мавҷуданд. Неизвестный абонент. Хосияти элемент дар таркиби моддаи мураккаб. Вақте ки элементҳо бо ҳам пайваст шуда моддаи мураккаб ҳосил мекунанд, хосиятҳои аввали худро гум мекунанд. Ҳидроген гази хеле сӯзанда, оксиген газе ки ба сӯзиш кӯмак мекунад. Об пайвастагӣ ки аз ду элемент сохта шудааст, на танҳо намесӯзад, балки барои хомӯш кардани оташ истифода мешавад. Яъне
дар ин ҷо ҳар як элемент ҳангоми элемент буданаш, яъне дар шакли моддаи содда буданаш, яъне хосиятҳои худро дорад, вале ҳангоми пайваст шудан ба ягон элементи дигар моддаи мураккабро ҳосил мекунад, ки дар ин ҷиҳоз, дар ин лиҳоз, яъне моддаи мураккаб хосиятҳои дигарро пайдо мекунад, яъне хосиятҳои пештарие ки моддаи пешина дошт, онҳоро гум мекунад. این بود موضوع نوبتی ما درباره المنت های شیمیایی.